нурмуҳаммад ҳамагӣ 34 сол дорад ва аз хурди маъюб буда то ҳол пойбанди аробачаи маъюбӣ мебошад. айни ҳол ӯ соҳиби 2 фарзанд аст, яке духтар ва дигаре писар. бо вуҷуди доштани замини назди ҳавлигӣ, набудани маблағ ба нурмуҳаммад имкони сохтани хонаро намедиҳад. нурмуҳаммад аз он шикоят дорад ки бар зами маъюб буданаш бехонаву ҷои зист аст ва дар бадарӣ ба дилаш зада аз кулли саховатмандони тоҷики дохилу хориҷи кишвар хоҳиш менамояд ки ба ӯ кӯмаки худро дареғ надоранд. салом алайкум ҳамватанони азиз, ман нурмуҳаммад раҷаб ҳастам, истиқоматкунандаи шаҳри душанбе, айни ҳол иҷорашин. рости гап ман соҳиби 2 фарзанд, як духтарча ва як писарча ҳастам. вазъи иқтисодии зиндагӣ маро маҷбур кард ки ман ба ҳамин ҷо муроҷиат кунам ки то ба дарди ман бозам расидагӣ кунанд, чунки пули иҷора ба ман наметавонам пули иҷораро дода, ҳарчанде ки баъзе шахсҳо барои ман мисол ёрдам мекунанд, мисол хайри худро дареғ намедоранд, вале бо вуҷуди он ман наметавонам вазъи иқтисодии худро яъне пеш барам ва масрафи ман зиёд аст. ман 1000 сомонӣ вай метиҳам, пули иҷора метиҳам ва ман аз амун шахсони хоҳишманд ҳастам ки нафарое ки мисол бо ҳамин хона сару кор доранд ё ин ки мисол нафарое ки метавонанд мора дасти моро гирифтан, эҳтиромона хоҳиш дар ин моҳи шарифи бузург, шарифи рамазон моро дастгирӣ кунанд, аз бароси аллоҳ бошад, фақат холис бошад, яъне аз бароси аллоҳ бошад ки мо чордевории шахсии худро пайдо кунему, зиндагимон бе ташвиш, яъне бе ғаму ғусса гузарад, чунки ҳар моҳе меояд, ҳар числаи вақти квартира меояд, мо ба ҳамроҳи ҳамсарам хеле ғамгин мешавем, зиқ мешавем ки мо ин пулша ай куҷо биёрем, ин моша ай куҷо биёрем гуфта, ҳамин хеле ғамгин мешавем ва як азобои зиёд мардуми гирди атроф барои мо ёрдам мекунанд. вале онҳо то кай, ман падар дорам, модар дорам, алҳамдулиллоҳ, вале падарам деҳқон аст, дар ҳамон пахтаҳо, яъне пахтада бо сезон об мемонад, ҳамин қадар аст. ва падарам ба қадри имкон ёрдам мекунад, моро дастгирӣ мекунад. ва 2 додари дигар дорам, онҳо айни ҳол ҷое кор намекунанд, ҳатто онҳо аз сабаби паст будани вазъи иқтисодӣ ҳозир то ба ҳол оиладор нестанд. ман 180 сомонӣ нафақа пеш аз ин соли 2021 мегирифтам, 100 сомон зиёд шуд, 280 сомон нафақа мегирам, ки барои ман бениҳоят ками дар кам аз но чиз аст. ман барои фарзандам, ин писараки ман 1 сола аст, малутка мегирам, мисол памперс мегирем, мисол хел расход зиёд аст. бо болои ин духтари ман бемор аст, рӯз то рӯз лоғар шуда истодан, намедонем аз чӣ сабаб, мо бояд ира ташхис спорем. мо дар поёни корвон зиндагӣ мекунем, бозори корвон ҳам баъзе соҳибкорҳо барои мо мисол ҳамо ҳолате ки мисол мо берун бироем, мисол ягон ҷо сайр тамошо равем, мисол ҳам пулҳоро мо ҷамъ мекунем, дар ҳамон квартира метиҳем. ман як орзу дорам ки аввалин дараҷа ватанамон обод бошад ҳамеша, намхел абадулабад. ва орзуи дуюми ман ин аст ки саломати худам ва фарзандонам ва аҳли оилаам бошад. ва сеюмин орзуи ман ҳамин аст ки ман соҳиби хонаи шахсишам, ки аз ҳамин танқисӣ, аз ҳамин азоб ман берун шавам, то ин ки хонаи шахси худро биёбам, яъне ба ман касе бошад ки дастгирӣ шавад, ёрдам кунад. ман аз ҳамин
اجاره پولی برای من مدتی 5 سال می شود که اجاره به اجاره می گردم. اول ما پیشتر در ناحیه رودکی بودیم اجاره به اجاره، ولی از سببی که نتوانستیم پولی اجاره رو داده، باز به دوشنبه شهر با توصیه یک برادر دیگر اومدیم که من پول اجاره شما رو یک مدت میتیم. آنها با مدت 5 ماه پول اجاره ما را یاردم کردن. بعد آنها هم وقتی کرانتین که باشید دیگه نتوانستن یاردم کردن. خب رقم تلفن من 907 35 08 36 918 55 15 85. من رقم وای دارم، کارت اسپیتامین بانک در رقم 918 55 15 85 وای رجیستراسیون شده است. رقم 46 07 65 55 10 18 00 37 و با رقم دوشنبه سیتی دارم در رقم 907 35 08 36 رجیستراسیون شده 50 58 27 93 65 12 41 05.